ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Калинин қарор дорем. Аз ин тараф мактаби байналмилалӣ ва роҳ ба сӯи 112 микрорайон. Дар инҷо бошад Калсибой, масҷиди нав ва роҳ ба сӯи Товуз. Аз ин тараф поён фрейм қара боло мешавад. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо раҳи калон аст. Дар инҷо бошад мактаб, мағозаҳо. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар дуюму шонаи бинои советӣ. Худи бино аз ду ошона иборат аст дӯстони азиз. Хона таъмири нав дорад, таъмири замонавӣ ва баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз, ҳамааш нав мебошад. Дар наздикии хона сета мактаб, сета масҷид, якчандта садик, мағозаҳои хӯрокворӣ ва дигар чизҳои даркорӣ ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. Минтақаи хуб мебошад, минтақаи обод. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо чӣ хелик мебинед? Даромадгоҳ, коридор, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, чӣ хелик мебинед? Хонаи таъмираш нав мебошад. Бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. Wi-Fi ҳам дорад. Ва дӯстони азиз, баробари харидкунии хона боз қатъи хона се чиз ҳамчун бонус, ҳамчун тӯҳфа меояд дӯстони азиз. Якум чиз ин мана ҳамин агарот мебошад. Ҳамин боғча аз худи ҳамин хона ҳаст дӯстони азиз. Яъне хона бо худ якта боғча дорад, гараж дорад ва кладовка дорад дӯстони азиз. Се чиз бо худ дорад. Марҳамат. Назди раҳи мошингарда ҷойгир аст. Боғча, кладовка ва гараж қатъи хона меравад. Ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. Хона чӣ хелик мебинед? Wi-Fi дорад, барқ ва обам доимӣ мебошад. Мана дӯстони азиз, раҳи мошингард ва камтарак поён мефуроем, аллакай раҳи калон мешавад. Ва камтарак болотарда аллакай мактаб аст. Дар наздикии хона чӣ хелик қайд кардем? Сето мактаб, сета масҷид, якчандта садик, мағозаҳои хӯрокворӣ ва дигар чизҳои даркорӣ. Бо транспортам мушкилӣ нест. Ва ин ошхона дӯстони азиз. Ва мана ҳамин ҷо ҷои мошини ҷомашӯӣ мебошад. Яъне ҷои мошини ҷомашӯӣ тайёр аст, дар ҳамин ҷо ҷош мебошад. Ва ин ҳоҷатхона бо ҳаммом. Чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. Фишори обам бениҳоят баланд аст. Чӣ хеле ки дидед, фишори об баланд аст. Хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. Таъмираш нав аст. Марҳамат дӯстони азиз. Нархи хона бошад 451 000 сомонӣ, 41 000 $. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Ҳар ду рақам WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. Омада аз пеши бинем дӯстони азиз. Марҳамат. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.